салом дӯстону мухлисони барселона ва канали барсатиҷи. Ин ҳафта мо аз оғози чемпионати Испания хушҳол шудем. Дастаи барселона дар даври аввали ла лига бо Райо Валлекано ворidi майдон шуд. Бозии нахустин барои шогирдони хави хело муҳим ба шумор мерафт. Ҳамагон мехостанд мавсими навро бо ғалаба оғоз кунанд. Ҳатто Иньеста дар саҳифаи интернетии худ ҳамин чизро ба даста таманно карда буд. Тайёриҳо гуфти гапҳо айрӯи миллион буд барои мавсими нав. Трансферҳои топу бозиҳои сандишӣ вазъи дастаро хело хуб нишон медод. Гарчанде ки даста рӯзҳои охир дар ҳолати душвор қарор дошт ва мушкилӣ бо ба қайд гирифтани футболбозони ҷадид доштанд. Хушбахтона ин масъала ҳал шуд. Ба ҷуз Кунде дигар ҳама ба ҳайати даста шомил шуда буданд. Бозии аввал чӣ хел гузашт? Бачаҳои каталонӣ чӣ бозиро нишон доданд? Натиҷа қаноатманд аст ё не? Пас аз чанд лаҳза бо ҳам мебинем. Дӯстон, футболи калон баргашт. Аллакай чанд бозиҳои хотирмон барои мухлисон гузаштанд. Ҳама чемпионатҳои аврупоӣ оғоз шуданд ва бозиҳо дар сатҳи баланду бо ҷазобияти хоса гузашта истодаанд. Аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. Он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии Барселона пеш аз бозии аввалини мавсим чунин буд. Дарвозабон битони даста Тер Штеген, ҳимоятгарон Алба, Кристенсен, Гарсия ва Араухо, нимҳимоятгарон Бускетс, Педри ва Гави. Дар хатти ҳамла бошад Рафиня, Левандовски ва Дембеле. Бузи дар шоҳидии зиёда аз 81 000 мухлисон гузашт ки бо омаданашон то ҷое ба буҷети даста кӯмаки худро расонданд. Рафти бозӣ аз дақиқаҳои аввал дар дасти бачаҳои Барселона буд, зеро рақиб дар ҳимоя 6 рақами 2 шуда бозӣ мекард. Шояд умед ба он доштанд ки аз контрҳамлаҳо истифода бурда ба мақсадашон мерасанд. Дар 10 дақиқаи аввал бозингарон рафти бозиро омӯхтанд. ҳолатҳои хатарнок аз дақиқаи 13 оғоз шуданд ки дар ҳолати аввал Левандовски муваффақ шуд гол занад, вале баъдан довар ишора ба он кард ки бозингар дар ҳолати офсайд будааст. Рафиняи ташнаи голу ассист дар ин бозӣ кӯшиши зиёде анҷом дод ва дар чанд маврид хатарҳои ҷиддие дар назди дарвозаи рақиб созмон дод. Гоҳе худаш зарба мезад, гоҳе бошад партов ба Левандовски мекард, вале ҳеҷ корашон омад намекарду зарбаҳояшон ба ҳадаф намерасиданд. Ҳамлаи даста бештар дар идораи ду ҷавони бомаҳорат Педри ва Гави буд ва агар ба бозияшон нигарем хеле зебо буд. Росташро гӯям дар қисми аввал даста бозие ки мухлисон дидан мехостанд нишон дода натавонист. Гӯё онҳо якум бор аст ки бо ҳам бозӣ мекунанд ва якдигарфаҳмияшон хело бад ба назар мерасид. Бо ҳисоби мусовии 0-0 бо ду даст дар бини дастаҳо ба танаффус баромаданд. Ин ҷадвали баллҳои бозингарон дар қисми аввал мебошад ки он ҷо ҳам ягон таи футболбозон нишондоди хуб надоштанд. Агар ба қисмати дуюми бозӣ гузарем, пас аз ҳамлаи хатарноки рақиб шурӯъ хоҳем кард ки агар Тер Штеген дар мавқеаш хуб намеистод, мо голи зебои бозингарони дастаи Райо Валлеканоро медидем. Баъд аз ин камтарак гӯё Барса аз хоб хест. Дар дақиқаи 51-уми дидор ҳамлаи хубе аз ҷониби онҳо амалӣ шуд ки Рафиня дар охир зарбаи задааш ба ҳимоятгари рақиб расиду ту ба пеши пои Левандовски рафт. Аммо дар ин ҳолат ҳамкори ҳамлагари полшагӣ омад накард. Дар дақиқаи 60-уми дидор Ансу Фати ва Де Йонг ба майдон баромада Гави ва Рафиняро иваз карданд. Даста дар ҳамла фаъолтар шуд. Меросхӯри Месси дар дақиқаи 65 имкони хуби голзанӣ дошт, вале дарвозабони рақиб корашро бехато иҷро карду ба ин монеъ шуд. ҳамин қадар ҳолатҳои хуби голзанӣ барои Левандовски мешуд. Намедонам шояд сину солаш то ҷое аз худ гувоҳӣ медоданду аз пой меафтид. Даста ки ҳамлагарони тамоми гӯшаи канори дунёро ҷамъ карда буд, бояд барвақттар чораи корро ёфта дигар вариантҳоро месанҷид. Мухлисон ҳатто Обамянг гуфта дод мезаданд ки садояшон аз душанбе шунида мешуд. 10 дақиқа мондан то анҷоми бозӣ хави ба ҷои Алба Обамянгро ба майдон баровард. омадан замон Обамянг бо як зарбаи дақиқ намоён шуд ки ин дафъа ҳимоятгар дар охирин лаҳзаҳо дастаашро наҷот дод. бо як азоби зиёд ба кесе муяссар шуд ки дар дақиқаи 88-уми дидор тӯпро дохили дарвозаи Райо кунад, вале боз сабил монда офсайд. болои сӯхта намаккоп капитани даста Бускетс дар дақиқаҳои иловагӣ барои фоли кардааш дуюмин корти зардашро гирифта аз майдон хориҷ шуд. бозии аввалин бо мусовӣ ба анҷом расид. гуфти Акбари Ҷурам ки мухлиси Ашадӣ гуфта соати 12 бедор нишаста бозиро тамошо кардам, вале пешонии шурам дар гур ки ягон гол ҳам надидам. Лапорто аз харҷи зиёд кардан хубаш ҳама бошгорро ҷамъ карда бурда хононад. шояд пеши корашон кушода шавад, чунки аз 21 зарбаи задашуда ягон тоаш дохили дарвоза нашуд. хайр, ба ҳар ҳол даста соҳиби як имтиёз шуд. шояд гуфтаи бузургон шаваду дер ояд шер ояд шавад ва ғалабаҳо мумкин дар пеш ҳастанд. ба ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. пайгири хабару рӯйдодҳои навин бимонед. хайр.